Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро созен хубен, саломатиту чихел? Бародаро кадумед ки мекуфтед кор да GCB ва праваи тоҷикӣ ина марҳамат кор да Подмосква ҳами қарибии худ мудаин ягон чи шид бо иншоалло яке шава қатиту мерам агар бихоед ҳами хел номерора метиҳум ту да и видеоне хиту хидма занг мезанед кадумед хоҳишманден бишинен фикр кунен видеора то ахирша бародаро тамошо кунен. Илтимос то ахирша тамошо кунен. Я фикр да биёен зам бизанен ё ки да WhatsApp бинависед бигӯен ки хоҳишмандам хидам мерам кор мекунам ва праваи Тоҷикия Русия фарқ надора акаҷон. Мерай кор заказ қатияй заказ дами адреса ва WhatsApp дроӣ мекуна ва навигатор мезани мерай ҳамун заказ да кор мекунӣ. Соҳиби трактор ай хонаш биромада наметунай касалай ҳамун заказа метад хидат мерай трактора техникаша ранги техникаи хидат бародар нигаҳ мекунӣ кор мекунӣ сумша метад мерай масла мегирӣ миёрӣ маслаша алиш мекунӣ римон ҳамун римон камтам ҳамун як мида киҷоиш вайрон мешавад хиди ремонтш мекунӣ бародарҷон кадумет хоҳишмандем конкретна бинавис бугӯ бародар ҳо мо намихе хоҳишмандем номероша метам мехези мерай ихеле не бародаро бугӯй ки ҳо хоҳишмандам номероа байвора роӣ кунам баъд бигӯен ки бе сума аяни корхона бигирам ҳафтаи дига мерам бирам патема биспорам патенам тиёр мешавад Тоҷикистон мерам ё хеле гапо наша ҳамихе конкретна фикр кунен ҳамо занг задан мегӯянд ки пагаи дига ҳамихе як ҳафта баъд ҳамихе ҳамуи числада биё мехези мезани мерай кора сар мекунӣ ягон ҷое чиш неста 50 та 50 сума метад мерай заказ чанд сум мешид 50 та 50 сума тақсим мекунен мегирен кор постоянӣ ҳаст постоянӣ заказ мешавад. Баъд бародаро номерои худам қати занг бизанед номерои худам WhatsApp қати бинависем бигӯем ки ҳамихе хоҳишмандам кор меём кор мекунам конкретна. Баъд бародаро кор рабочий дар кор шид чихеле гуфта будем ки оли занг мезанан рабочий дар кор мешава имрӯзаша занг зад гуфт ҳозираша як рабочий дар корай бо дар кор мешавад сварщикам бо дар кор мешавад. Барои ҳамин бародаро як хеле кунем ки дар любой видео сари вақт огоҳ бошед. Кор намедонам чӣ кор мекунем подписатсия хеле ранги дига блогерҳо намегӯм ки подписатсия кунен колокольчик меҷиқен чӣ кор мекунен намекунен ҳамин хеле кунем ки видео каем сраза хабардор шен рабочий дар кор шид сраза номер ва WhatsApp занг мезанен ё ки менависен номероа метам мехезем мерен кора бо ай пеш мебинем ҳозир маълумот метиҳам худам бо 50% хатяби метам бо да WhatsApp менависен ҳама ҳамин нависагиҳои ҳамин информация ки ҳамин корхона роӣ кардиян бо мегирам роиту мекунам хиту бо бинен бо хиту занг мезанен маслиҳат мекунен. Маслиҳат ягон занг задан дар кор нест ҳозир ҳамин агар хоҳишманд бошен рабочий ай рӯзи душанбе то рӯзи ҷумъара ай соати 8 то 6 ай рӯзи бозор выходной дора воскресенье выходной ҳамин хел бародаро да территория фир мегардӣ аҳамият метӣ ки ҳаминҷа корам кайса боши аҳамият метӣ ки варота маҳкам дарора маҳкам бошанд мисол ягон ҷо хеле варота ҳуй боша хаймон пулт қатия ё ки даст қатия чи хеле аст неста бо маҳкам мекунӣ ё мегӯ ки варота ҳуя маҳкамаш кан дар кор аҳамият додан дар кор. Ойликаш ҳозир мо гап да ойлик рафтест ойлика бигем баъд далша бо чӣ мекунем ойлик 60,000 ай бародаро 60,000 ойликай ё 60,000 ё 70,000 ина мисол бигем ин моҳ 60,000 гирӣ моҳи дига 70,000 мегирӣ иншоалло. Бародаро бо ҳамин хеле аст ки плюс бо намедонам плюс бо 5 месяц короче ҳамин хеле хай чанд моҳи кор кардан дар кор бояд бо ойликта зиёд кардан дар кор второй это идёт плюсом премия бо премиян медода бесан премия мисол чихел кор мекунӣ чихел кор намекунӣ ба ғайр ай 70,000 60,000 ойлик бо премияни бест аст бародаро. Кор ягон хеле ҷои чиш нест ҳамин як моҳ кор мекунӣ тоза ойликта метиянад бо ҳамин информацияша ҳамаша роӣ мекунам бародаро кадомит хоҳишманден ҳамин информацияша роӣ мекунам как раз ҳамаш короткий ясна нависагиян. Баъд кор медонем бародаро дар ки ҷоя ҳамин рабочий кори рабочий
дар Ласино-Петровский, Московская область, Ласино-Петровский, дар навигатор бизани ҳамаш маълум мешавад. Ай метро Шолкская меброй, автобусо Ласино-Петровский свор мешавад, миёй ба Ласино-Петровския, ҳамун ай остановка намедонам, пиёдаам мешава рафтава, такси заказ мекунӣ 100 сум я 150 рублай. Такси заказ мекунӣ ба он дари корхона мебарад. Ай пеш бо маслиҳат мекунӣ. Ҳама одам гуфта ки хичу биён бо ай пеш кора бинан, бо маслиҳат кунем, мумкин бо состар шава. Барои рабочий бо дар кор мешава. ҳозираша як рабочий дар корай гуфт ки бо дар кор шава. ҳамин дар видеои пешина гуфта будам бародаро ки рабочий дар кор мешава. ина рабочий ҳозираша якта дар кор шидагия бо дар кор шид. барои ҳамин як хеле кунем ки хабардор шин. кай кор чӣ коре шид хабардор шид. Димаш да мезгарем бародаро. Сеюм рӯзи шанбеи бозор боварӣ дорам ки бисёр рӯзи шанбеи бозор выходной доред бародаро. рӯзи шанбеи бозор кор помощники слесар. шуморо ӯ намега ки биёен шумо мотор кунен, ягон коробка алиш кан дар кор, ягон мошинои грузовой. Чисто помощники слесар мера яму мега ки тормоза бжиғ ё ки лампочкаро алиш кунем ягон чи ами корои меличовка короче акаҷон. даруни гаражи гармай, даруни ангарай, ягон отопление, ҳама чиз 100% гармӣ ҳастак. ва метро ишам под Москва бародаро. Под Москва да миёй ва метро миёй ва автобус миёй чӣ хеле миёй да раҳпулӣ сумша метиҳад. 2000 рӯзи корӣ метиҳад. ай соати 9 то ами соати 6 ам хеле короче 2000 метиҳад. хонат бирай агар бугӯ дар квартираи худам зиндагӣ мекунӣ, рафтан омадан сумша метиҳад. агар қарибида бошӣ ва мошинаш ё худаш мебарад меорад ё ки чи падараш мебарад. баъд ҳамин хеле аст ки бародаро бо бисёрат гуфтем ки камазис ва праваи тоҷикӣ камазис ҳамо одам мегирад худаш. ҳамин гуфтам ки рӯзи шанбеи бозор дар коршай помощник слесар рафтан короче дил ёфтан дар кор. ягон хита нишон те иншоаллоҳ дамо одам водител дар корае гуфт ки ҳозир пакай ами чанд рӯз оли фикр кунам уже корм сар мешавам. ами қарибӣ камазис дар кормай. барои ҳамо кадумат хоҳишманден мерай слесар кор мекунӣ 2000 рӯзи шанбеи бозор мегирӣ. бо қатиш гап мезанӣ, мегӯй ки на права дорам, метунам ки дар камазис кор кунам. бо ай пеш бинад иншоаллоҳ. ӯ худашам хеле аст ки ами қати як ами бачаҳои ами ёш қати гарени зурай ами қатиш резка ҷура мешава, конкретно қатиш мечаспа мегирад кор. ягон ҷои хеле чиш нест. камазис баъд гуфт ки камазис ҳам хеле одаме дар кора ки бачаам хеле ёш боша, бачаи шух боша, бачае киш ёш боша набоша фарқ надорад. қатиш ранги ҷурашам ранги ҷура қатин боша ки вақтои кор набоша мошини майдама тумаш мега бизана бирава наклетка ҳамон хел объявление бичаспона да ҳами хеле ҷо ки барои бо заказ шава. ӯ боварӣ мекуна мошини майдаша метаи ҳар сан роид мекуна бо худат чӣ хеле ягон ҷо ракишти мошинша мегирӣ мера. ягон ҷои чиш неста ки хеле одами мурда неста ки чӣ куна барои мошинша натати хеле одам неста иншоаллоҳ. ва якумаша ҳамин хел бародаро и коршам да под Москвай хоҳишманд бошен да WhatsApp менависен мегӯен ки кадум корш маъқулай. ҳамун корш мезанен меоен иншоаллоҳ кор мекунед. ин коре ки гуфтам слесар помощник слесар 2 рӯзай пака 2 рӯз кор мекунӣ 2000 мета хӯрдан ҷои хов либосота метад. ҳамун 2 рӯзе ки ҳасти кор мекунӣ либоси корид мета. ягон ҷои проблемаш неста. ангари гарм ягон ҷои хунукида кор намекунӣ. баъд бародаро ҳамин видеои пешинада гуфта будам ки бародаро кадумета ҷои кор турӣ мекунам ё ки роӣ мекунам ойлик 120 000 мегирӣ ё ки 130 000 мегирӣ чанде мегирӣ намегирӣ. ягон копекат бародар дар кор неста. и дар кор намешава. шумо як дуо кунед иншоаллоҳ ҳамаш 100%. бисёр одамо ҳамин гапа шунавидан хиёл карданд ки и фақат барои ҳамин як кор роӣ кардан
сум намегираву дар трактор ёд додан сум мегира. Не бародаро, ҳамин канал чӣ коре дастгирӣ мекуна, ё ки дар трактор ёдту метия, ё ки дар мошин дар чизе, ё ки провод ториту мекуна, чиста ҳамин канали худам ҳама корш бесплатна, ҳама корш бесумай. ё ки оли иншоалло пока оли реклама нашидааст, реклама агар шидак, реклама карданшани бесумай бародаро. Ягон корш ва сум нестак. Чиста ҳама кор бесплатнай. Права кардан ё ки дастгирӣ кардан бесплатнай. Пока худам намегум ки точно ҳамата мекунам права, номеро ҳастан, шиносо ҳастан, чиста қатишу меброй. Хеле через посредника, хеле через дигар кас намеброй ки бо сумпумто наканан, чиста қатишу прамой меброй кор. Ай кор мегум барои права тори кардан. Правата иншоалло мегирем. Чанд касо гирифтан меган ягон проблема нашид, 100% правома гирифтем бе ягон проблема. Баъд ҳамин хел бародаро, иншоалло чизе шид дар WhatsApp бинависем, кӯшиш кинен, илтимос кӯшиш кинен ки ҳамин хел любой кор шидак сари вақт ҳамон чиз огоҳ шен. Майли худованд нигаҳдорту боша. Хобои раҳмонӣ иншоалло ай пеш оли призои ништияк меша, оли тараққӣ амда биёя, иншоалло амда корбор тори бигира. иншоалло ҳамата уже як призи интизора. иншоалло ака ҳамата ваъда наметиёма бародаро, ай пеш нақшҳои зур рафтест, ниятҳои зур, иншоалло дастгириҳои зур мекунем. худованд нигаҳдорт боша.